Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чемпиони UFC дар вазни сабук Ислам Махачев пеш аз муҳорибааш интервюи калон дод ва дар ин навор мо суханҳои Махачевро тарҷума карда пешкаш шумо мекунем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. тағйироти калон дар карди UFC 294. рақиби чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев иваз шуд. акнун рақиби ӯ Алекс Волкановский аст. худи ту аз ин кор чӣ гуна хабардор шудӣ ва эҳсосотҳои ту чӣ гуна буд? ман саҳар аз хоб барои намоз хондан хестум. баъди намоз ватсапи худро кушодум ва дар он ҷо нома аз менеҷери худ Али Абдулазизро дидум ки ӯ хабар дод ки Оливера аз ҷанг даст кашид. ман дарҳол ба ӯ ҷавоб дода навиштум ки ягон касро барои ман ёб. касе ки набоша фарқ надорад, чунки ман дар формаи хуб ва аллакай дар вазни даркорӣ қарор дорам ва дар Абудаби баромад кардан мехоҳам. 2 моҳа тамринҳои сахт ва ман ягон касро шикаст додан мехоҳам. баъд ман барои хоб кардан рафтум ва вақте ки барои тамринҳо бедор шудум, маълум шуд ки UFC оиди дуюм муҳорибаи мо бо Волк маслиҳат карда тавонистанд. вақте ки ту фаҳмидӣ ки Оливера аз ҷанг даст кашид, ту тахминан медонистӣ ки рақиби ту кӣ мешавад? рости гап ман фикр кардам ки Гамрод рақиби ман мешавад, чунки ман шунидум ки ӯ ҷангвари эҳтиётӣ аст. аммо вақте ки онҳо ба ман гуфтанд ки рақиб Волкановский мешавад, ман ҳайрон нашудум, чунки ӯ ягон чиз аз даст намедиҳад. ӯ муҳорибаро дар 10 рӯз қабул мекунад, ба ин ҷо парвоз карда пули калон ба даст меорад, дар ҳоле ки камарбанди ӯ дар байн нест. агар ки ту рақиб интихоб карда метавонистӣ, киро интихоб мекардӣ? душвор аст гуфтан ки дар чунин муддати кӯтоҳ ки ҷангро қабул мекунад. ман шунидум ки онҳо ба геҷи занг заданд, лекин ӯ дар ҷавоб гуфт ки дар 10 рӯз вазни даркориро карда наметавонад. барои ҳамин вариантҳо кам буд. аён аст ки ман бо ягон кас берун аз рейтинг ҷангидан намехоҳам, лекин дар ҳақиқат ман ба ӯ навиштум ки ягон рақиб ба ман ёв. мефаҳмӣ, ман беҳтарин дар ҷаҳонум. вақте ки UFC ба ман занг зада рақиб пешниҳод мекунанд, ман чӣ кор карда метавонам? ман танҳо дар шартнома имзо мемонам, тамом. ба ҳар ҳол вақте ки ту шунидӣ ки рақиб Алекс мешавад, реаксияи ту чӣ гуна буд? рости гап ман аз ин кор шодум, чунки баъди якум муҳориба бисёр саволҳо пайдо шуданд. аммо ба наздикӣ ман ба ҳамаи ин саволҳо ҷавоб медиҳам. ба фикри ту шароитҳо барои дуюм муҳориба бо Алекс хуб аст? якум ҷанг дар Австралия буд. бисёр саволҳо пайдо шуд. акнун ӯ дар муддати кӯтоҳ ва баъди ҷарроҳӣ мебарояд. ман гуфтанӣ нестам ки ин чиз ба ту дар кор аст, лекин ба назари ту ин корҳо ба фоидаи туст? ман кӯшиш мекунам ки ин гуна фикр накунам, чунки ин шахс хеле хатарнок аст. барои Волкановскиро ман кардам, ту ӯро ё ба нокаут равон мекунӣ, ё ин ки нафасгир мекунӣ, вагарна ӯ бо ту тамоми 5 раунд меҷангад. ӯ ба монанди Чарлз нест ки ба ӯ фишор кунӣ ва ӯ таслим шавад. ин шахс бе из тамоми 5 раунд бо ту меҷангад ва фарқ надорад ки рақиби ӯ кист. дониста ки ӯ рақиби сахт аст ва дафъаи гузашта ба ту муҳорибаи вазнин дод, ба фикри ту ин ҷангро дар муддати кӯтоҳ қабул карда ғолиб шавӣ? оё ту аз ташкилот талаб карда метавонӣ ки онҳо ба ту муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна барои дуюм камарбанд ташкил кунанд? чунки ту 2 маротиба ба Алекс имконият додӣ ки дар 2 вазн чемпион шавад. акнун бигзор ки ба ту чунин имконият дар вазни нимёна диҳанд. бале, медонӣ,
ма танҳо ҳамон корҳоеро мекунам ки UFC аз ман талаб мекунанд. Ма ягон вақт ягон касро интихоб намекунам. танҳо дар шартнома имзо мемонам тамом. аммо ту рост мегӯӣ. Ман дар ҳақиқат барои дуюм камарбанд ҷангидан мехоҳам. Чемпионҳо дар як вазн зиёданд. ана дар ду вазн хеле каманд. ман дар таърих номи худро гузоштан мехоҳам. соҳиби дуюм камарбанд шудан мехоҳам. ва чӣ гуна ки ту гуфтӣ, ман 2 маротиба ба Алекс имконият додам ки дар ду вазн чемпион шавад. ту розӣ ҳастӣ ки ин муҳориба аз ту дида барои мероси ӯ хубтар аст? агар ки ӯ дар муддати кӯтоҳ ғолиб шавад, ӯ дарҳол дар топ 5 беҳтарин ҷангварон дар таърих дохил мешавад. ана барои ту бошад ин ғалаба танҳо рекорди туро каме хубтар мекунад тамом. одамо боз мегӯянд ки Ҳабиб беҳтарин ҷангвар дар таърихи вазни сабук аст. шояд ки ту худат ҳам ҳамин гуна фикр кунӣ. умуман ин муҳориба барои Алекс фоидаовартар аст. ман розиам ки Ҳабиб беҳтарин ҷангвари вазни сабук дар таърих аст. ӯ ҳамаи рақибони худро мешикаст. агар ки ман дар ин муҳориба пирӯз шавам, пас ин ҳам хуб аст. чунки дар муҳорибаи гузашта бо ӯ бисёриҳо гуфтанд ки ӯ дар охирон раунд хуб менамоид. ва акнун агар ки ман ӯро фавран шикаст дода тавонам, пас ин чиз дар ҳамаи ин таърих нуқта мегузорад. оиди Ҳабиб, ӯ дар назди туст дар Абу-Даби? бале, ӯ дар ҳамин ҷост. барои чӣ ӯ дар кунҷи ту дар вақти ҷанг будан намехоҳад? Абу-Даби аз Дубай дур нест ку? ӯ метавонад биёяд. ё ин ки ягон сабаб аст ки ӯ намеояд? медонӣ, ӯ чанд муддат пеш гуфт ки дигар дар кунҷи ягон кас будан намехоҳад. чунки дар дастаи мо чанд кас? тақрибан 30 нафар аст ва барои ӯ ҳама як аст. дар мо ҷудо кардан нест. ва ту гуфта наметавонӣ ки о ман чемпионам, ба ман зиёдтар таваҷҷӯҳ кунен. ӯ бошад дар ким кадом ҷо баромад мекунад. барои Ҳабиб ҳама баробар аст. агар ки ӯ дар кунҷи ман бошад, пас ӯ маҷбур мешавад ки дар кунҷи дигарон низ бошад. австралия, Дубай, куҷое ки набошад. мо ҳама ин чизҳоро мефаҳмем. барои ҳамин ман миннатдории худро ба ӯ мерасонам. барои оне ки ба назди мо омада дар ин лагер ҳамроҳ шуд. бо ӯ ҳамаи кор дигар гуна мегузарад, чунки ӯ ба мо тамринҳои зиёд медиҳад. Ҳабиб ҳамин гуна инсон аст. агар ки ягон чиз гуфт, пас тамом. бале, фикри ӯро тағйир додан душвор аст. киҳо дар кунҷи ту мебароянд? кӣ мебарояд? Хавьер Магомед Багандов аз Русия, бародари ман Муслим. ва боз шояд ки Зубайра. бале, Зубайра. дар дастаи мо бачаҳо бисёранд. ба ту як саволи ғайриоддӣ медиҳам. тасаввур кун ки 10 сол гузашт. ба фикри ту кадоме аз шумо зиёдтар муваффақ мешавен? ту, Ҳабиб, Умар, Усман Нурмагомедов ё ин ки ягон каси дигар? кадоме аз шумо дар таърих мероси худро зиёдтар мемонед? медонӣ, Ҳабиб мероси сахт дорад. ба он хотире ки ӯ бисёри ҷангварони сахтро шикаст додааст, вақте ки онҳо дар қуллаи баландии карьераи худ қарор доштанд. Конор, Гейҷи, Парье, масалан Оливейра. ӯ низ Парье ва Гейҷиро шикаст додааст, аммо онҳоро дар як қатор монда намешавад. чунки Ҳабиб Гейҷи беҳтаринро шикаст дод, вақте ки ӯ дар беҳтарин формаи худ қарор дошт. ҳамчунин Порье. ҳама диданд ки Ҳабиб бо онҳо чӣ кор кард. барои ҳамин ӯ мероси сахт дорад ва боз ҳамаи он корҳо бо Конор. аз ҳамин сабаб ӯро гузаштан душвор аст. шояд ки Усман ва Умар ин корро карда тавонанд. оиди худ ман гуфтан намехоҳам. ана ин ду нафар имконият доранд. ва охирон савол. дар ҳоли иваз шудани рақиб 10 рӯз пеш аз муҳориба, ту ягон чизро дар нақшаи худ тағйир медиҳӣ ё не? не, ман ягон чизро тағйир додан намехоҳам. ҳамаи ҳамон корҳо, вазн кардан ва ҳамаи корҳои метонистагии худро нишон додан.